мавзӯи нав тақсими шифоҳӣ адади дурақама ба адади якрақама. мисоли 179. ададҳои 48, 52, 44, 56-ро ба суммаи ду ададе нависед, ки ба 4 бебақия тақсим шавад. дар инҷо дар намуна рақами 48 ки адади 48 нишон дода шудааст, яъне 40 ва 8. ҳам 40 ба 4 тақсим мешавад ва ҳам 8. агар мо 52-ро гирем, 52-ро мо тақсим мекунем ба 40 ва 12, зеро 40 ҳам ба 4 тақсим мешавад ва 12 ҳам ба 4 тақсим мешавад. 44 бошад ба 40 ва 4 ба 56 ба 16 ва 40. мисоли 180. адади 72-ро ба суммаи ду ададе нависед, ки ба 3 бебақия тақсим шавад. роҳҳои ҳисобро шарҳ диҳед. дар инҷо худаш нишон додааст, яъне 72 тақсим 3 баробар, яъне 72-ро ба ду адад ба 6 ва 12 ҷудо кардааст, зеро 6 ба 3 тақсим мешавад, 12 ҳам ба 3, ҳардуш бебақия ба 3 тақсим мешаванд. пас 60 тақсим 3 мешавад 20, 12 тақсим 3 4, 20 ҷамъ 4 мешавад 24. яъне агар 72-ро ба 3 тақсим кунем, мешавад ҷавобаш 24. мисоли 181. ҳисоб кунед. дар инҷо монанди мисоли 180 мисолҳо дода шудааст ва мо яке аз ин мисолҳоро кор мекунем, яъне 52 тақсими 4. 52 тақсими 4 баробар аст, мо яъне 52-ро сода кардем, яъне ба ду ададе ҷудо кардем, ки ҳар ду адад ба 4 тақсим мешавад, яъне 40 ва 12. дар қасд навистем 40 ҷамъи 12 қасдро шуда тақсими 4 баробар, яъне 40 тақсими 4 ҷамъи боз 12 тақсими 4. 40 тақсими 4 мешавад 10, 12 тақсими 4 мешавад 3. 10 ҷамъи 3 мешавад 13. яъне агар мо 52-ро ба 4 тақсим кунем, ҷавобаш мешавад 13. мисоли 182. дар инҷо низ мисолҳо аз амалҳои тақсим ва тақсими ададҳои дурақама ба якрақама мебошанд. боз ҳам мо барои намуна 3 мисолро интихобан кор мекунем. 96 тақсими 3 баробар, мо 96-ро ба ду адад тақсим кардем, яъне 90 ва 6. яъне 90 тақсими 3 ҷамъи 6 тақсими 3. дар инҷо адади 96 ба сумми разрядҳо ҷудо карда шудааст, яъне ба 9 додаҳӣ ва 6 воҳид. пас 90 тақсими 3 мешавад 30, ҷамъи 6 тақсими 3 мешавад 2. 30 ҷамъи 2 баробар 32. агар мо 96-ро ба 3 тақсим кунем, ҳосили тақсим мешавад 32. дуюми мисоли мо буд мисоли 840 тақсими 20. барои хотир осон шудани кор, мо аз ҳар ду тараф ҳам аз тақсимшаванда ва ҳам аз тақсимкунанда нолҳоро мепартовем, мешавад 84 тақсими 2. мо дар инҷо 84-ро ба сумми разрядҳо ҷудо кардем, яъне ба 8 даҳӣ ва 4 воҳид тақсими 2 баробар. 80 тақсими 2 мешавад 40. мо якбора навистем. пас 4 тақсими 2 мешавад 2. 40 ҷамъи 2 баробар 42. ҳосили тақсим шуд 42. мо ин мисолро месанҷем ба воситаи калкулятор. 840 тақсими 20 42. ҷавоб 42. ҷавоб дуруст аст. сеюм мисол, мисоле ки мо интихоб карда будем 55 тақсими 5. мо дар инҷо яъне аввал 50-ро 5 тақсим кардем шуд 10, баъд 5-ро ба 5 тақсим кардем 1. 10 ҷамъ 1 мешавад 11. ё ки 55 тақсими 5 ҳосили тақсим мешавад 11. мисоли 183. ҳисоб кунед. дар инҷо якчанд мисолҳо дода шудааст. мисолҳо аз амалҳои ҷамъ, зарб ва дар дохили қавс будааст. мо аз инҷо ду мисоли мураккабро интихоб карда кор кардем.
дигар мисолҳо камтар осон ҳастанд. мисол 200 ҷамъи 547. мо медонем ки дар инҷо қисми якуми қисми даҳӣ ва воҳиди ҷамъшавандаи якум 0 аст. пас мо фақат яъне 200-ро бо 500 ҷамъ кунем мешавад 700. пас ҷавоб 747. ёки дуюмаш 400 ҷамъи 295. мо дар инҷо 200-ро бо 400 ҷамъ кунем мешавад 600 695. ҳамин тавр дигар мисолҳо осон ҳастанд. аз мисоли 183 мо яке аз он мисоли мураккабро интихоб карда будем. ин 40 зарби дар қавс 4 ҷамъи 6. мо ин мисолро бо дурох кор мекунем. якум мо дохили қавсро кор мекунем, яъне 4 ҷамъи 6 мешавад 10. пас аз он мо 10-ро ба 40 зарб мезанем, яъне 40 бо зарб худаш меравад. дохили қавс 4 ҷамъи 6 мешавад 10. 40 зарби 10 мешавад 400. ёки 4 зарби 1 мешавад 4. мо ҳар ду нолро баъди 4 менависем, мешавад 400. дуюм тарзи кор ин буд ки мо яъне 40-ро ба ҳар ду ҷамъшавандаи дохили қавс зарб додем, яъне 40 зарби 4 ҷамъи боз 40 зарби 6 баробар 40 зарби 4 мешавад 160 ҷамъи 40 зарби 6 мешавад 240. 160 ҷамъи 240 мешавад 400. дуюм мисоле ки мо интихоб карда будем аз мисоли 183 ин дар қавс 40 тарҳи 5 қавс бошида тақсими 7 баробар мо аз 40 5-ро тарк кунем мешавад 35. пас 35 тақсими 7 мешавад 5. мо инро ба тарзи дуюми ин мисол кор накардем, зеро ки агар мо худ агар 40-ро ба 7 тақсим кунем бебақия тақсим намешавад. 5 ҳам низ ба 7 бебақия тақсим намешавад. барои ин мо ин мисолро бо як тарз кор кардем. мисоли 184. дар инҷо боз ҳам мисолҳо аз амалҳои тақсим, яъне мисолҳои ададҳои дурақама ба тақсими ададҳои дурақама ба ададҳои якрақама. мо яке аз ин мисолҳоро кор мекунем. 84 тақсими 7. 84 тақсими 7 баробар аст ба, яъне барои хотир он ки осон шавад мо 84-ро ба ду адад ҷудо кардем ки ҳар ду ин адад ба 7 тақсим мешаванд, яъне 70 ва 14. зеро якбора тақсим кардани адади 84 ба 7 барои мо мураккаб аст. пас мо ин тавр ба ду адад ҷудо кардем, яъне 70 ва 14. пас 70 тақсими 7 ҷамъи 14 тақсими 7, яъне 70 тақсими 7 мешавад 10 ҷамъи 14 тақсими 7 мешавад 2. 10 ҷамъи 2 мешавад 12. мо ин мисолро месанҷем, яъне 84 тақсими 7 мешавад 12. ҷавоби мисоли мо дуруст аст. мисоли 85. мисоли 185. дар анбор 28 банка шакароб ва 32 банка шарбати ангур буд. ба ду дукон онро баробарӣ тақсим карданд. ба ҳар дукон чанд банкагӣ шакаробу шарбат расид. яъне ҷавоби ин мисол ёки тарзи кори ин мисол чунин аст. мо 28 банка шакароб ва 32 банка шарбат агар ҷамъ кунем якҷоя мешавад 60. пас аз он мо 60-ро ба ду тақсим кунем, ҷавобаш барои мо ҳосил мешавад ки ба ҳар дукон чанд банкагӣ шакаробу шарбат расид. мисоли 186. ҳисоб кунед. дар инҷо ду мисол аст. мисоли якум мо аввал дар ин мисол аввал дохили қавс яъне тақсимро кор мекунем, пас аз он ҳосили тақсимро ба 170 ҷамъ мекунем. сеюм пас аз он ба беруни қавс яъне ба 230 ҷамъ мекунем. ин мисолашро мо шарҳ медиҳем ҳозир тарзи корашро. яъне дар қавс 51 ҷамъи 16 зарби 3 қавс бошида тақсими 3 баробар. якум мо
дар дохили хас аввал амали зарбро кор кардем, яъне 16 зарби 3 мешавад 48. пас ҳосили зарбро 48ро бо 51 мо баъди баробарӣ нависем, яъне 7 шуда 51 ҷамъи 48 7 боша боз ҳамон тақсим 3 худаш омад, яъне 51 ҷамъи 48 мешавад 99. 99 тақсими 3 баробар 33. ин буд тарзи кори ин мисол. мисоли 187. масъала: дар диаграмма шумораи хонандагони маҳфилҳое ки шунавандагони омӯзиши забони англисӣ, русӣ, фаронсавӣ, чинӣ мебошанд ҷой дода шудааст. шумораи хонандагони маҳфилҳоро муқоиса кунед. яъне дар инҷо дар диаграм нишон дода шудааст ки мисол хонандагоне ки шунавандагони омӯзиши забони англисӣ ҳастанд, яъне 12 нафаранд, забони русӣ бошад 6 нафар. яъне чӣ гуна мо инҳоро муқоиса мекунем? яъне дар ин ҷо якумаш 12 тақсим 6 чи аст? инаш гуфта шудааст ки агар хонандагони омӯзиши забони англисӣ 12 нафар бошанд, пас 12 тақсим 6 мешавад 2, яъне забони русӣ агар 6 нафар бошанд, хонандагони забони англисӣ нисбат ба забони русӣ чанд нафар ё ки чанд маротиба зиёдтар ҳастанд. пас 12 тақсим 6 2, яъне 2 маротиба зиёдтар мебошад нисбат ба хонандагони забони русӣ. мисоли 188. дар ин ҷо боз ҳам мисолҳо танҳо аз амалҳои тақсим ҳастанд, яъне тақсими ададҳои дурақама ба якрақам. боз ҳам мо ду мисолро кор мекунем, яъне 70 тақсими 5 ва 78 тақсими 6. яъне 70 тақсими 5 баробар мо барои хотир осон шудан мо 70ро ба ду адади ҷудо кардем ки ба 5 бебақия тақсим мешаванд, яъне 50 ва 20. 50 ҷамъ 20 дар қавс бошуда тақсими 5 баробар 50 тақсими 5 ҷамъи 20 тақсими 5. агар мо 50ро ба 5 тақсим кунем мешавад 10, ё ки 50 тақсими 5 яъне 5 тақсими 5 мешавад 1, баъд 1 мо худи инҳоро менависем. ҷамъи 20 тақсими 5 мешавад 4. 10 ҷамъи 4 мешавад 14. агар мо 70ро ба 5 тақсим кунем ҳосили тақсим мешавад 14. дуюм мисоле мо интихоб карда будем, ин мисоли 68 тақсими 4 баробар боз ҳам мо 68ро ба ду адади тақсим кардем ки ё ки ҷудо кардем ки ҳар ду адад бебақия ба 4 тақсим мешаванд, яъне якум буд адади 40, дуюмаш адади 28. зеро 40 ҷамъи 28 мешавад 68. пас 40 тақсими 4 ҷамъи 28 тақсими 4. 40 тақсими 4 мешавад 10, ҷамъи 28 тақсими 4 мешавад 7. 10 ҷамъи 7 мешавад 17. боз ҳам мо ин мисолро месанҷем, яъне 17 зарби 4 мешавад 68. яъне мо ҳосили тақсим 17ро ба тақсимкунандаи 4 зарб задем, ҳосил шуд барои мо тақсимшаванда 68. ё ки мисоли болоро месанҷем. ҳосили тақсим 14 зарби тақсимкунанда 5 тақсимшаванда ҳосил мешавад 70. мисоли 189. ададҳои дурақаме нависед ки ба 11, 12, 13, 14 ва 15 тақсим шаванд. барои ёфтани ин ададҳо мо худ ин ададҳоро мисол 11ро ба адади 2 зарб занем мешавад 22. пас 22 рақаме аст ки адади дурақама ки ба 11 тақсим мешавад, ё ки мисол мегирем 15. 15ро агар мо ба 3 зарб занем мешавад 45. пас 45 адади дурақаме аст ки ба 15 тақсим мешавад. ҳамин тавр мо барои ин ададҳои дурақаме меёбем ки ба инҳо тақсим мешаванд. мисоли 190. ҳосили тақсими ададҳои 12 ва 3ро
420 واحد زیاد کنید. ما طرز کار این مثال رو به طور خطی نشان میدهیم. یعنی حاصل تقسیم عددهای 12 و 3 ما همینطور می‌نویسیم. یعنی قسم شده 12 تقسیم 3 قسم باشیده جمع 420 برابر. ما میتوانیم این رو به قسم هم نویسیم، زیرا اول عملی تقسیم اجرا میشه. ما 12 رو با 3 تقسیم کرده، پس از آن حاصل تقسیم رو با 420 جمع کنیم، جواب این مثال میبراید. مثال 121. به مکتب در سال تحصیل نو 40 تا کرسی و 2 مرتبه کم میز آوردند. چند تا میز آوردند؟ اگر مقدار میزها 2 مرتبه کم باشد، پس 40 تقسیم 2 میشود 20. پس مقدار میزها 20 تا میباشد. در اینجا در پایان یک تا معما داده شده است. یعنی در 3 سطر یک مثال داده شده است و جوابهایش هرخیل است. پس برای ما کدام جواب مثال درست است ما معین میکنیم. یکم مثال جوابش 720 این چه خیلی کار کرده است. یعنی در اینجا پای در پای کار کرده رفته است. ما میدونیم که در آن مثالی که اگر عملهای خاص نباشد، ما اول عملهای ضرب و تقسیم رو کار کرده، پس از آن عمل جمع رو. در اینجا خطاگی همون است که پای در پای کار کرده رفته است. جوابش 720 حاصل شده است. دوم در سطر دوم جوابش 240 این درست است، زیرا اول عملهای ضرب رو اجرا کرده، پس از آن حاصل ضرب رو جمع کرده است. در سطر سوم باشد همچنین برعکس، یعنی پای در پای از خفا کار کرده است. اول 20 رو با 9 ضرب زده است، پس از آن حاصل ضرب رو با 3 جمع کرده، پس از آن با 2 ضرب کرده است. این هم خطا است که جواب 420 است. مثال دومش همچنین، یعنی در اینجا جواب درست 125 می باشد، زیرا 70 تقسیم 7 می شود 10. پس 140 طرح 10 می شود 130. 130 طرح 5 می شود 125. این دو مثالی در بالا بوده جوابهاشون نادرست است. این موضوع ما به آخر رسید.